Мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти Ҷоми Бадахшон, ки тӯли 2 моҳ дар маркази кишвар, шаҳри Душанбе, идома дошт, ҳамакунун ба нуқтаи ниҳоӣ расид. Аз миёни 20 дастаи иштирокчӣ, ки барои ба даст овардани ҷом талош мекарданд, танҳо чор дастаи муваффақ ба даври ниҳоӣ роҳхат гирифт: дастаи Ғунд аз ноҳияи Шуғнон, Шоҳдара аз ноҳияи Рошқалъа, Лаъли Бадахшон аз Ишкошим ва Баракат Поршнев аз ноҳияи Шуғнон аз даъвогарони мақомҳои ифтихорӣ ба ҳисоб мерафтанд. Нахуст дастаи Ғунд ва Шоҳдара барои касби зинаи сеюм ба майдон баромаданд. Чун пеш аз бозӣ дастаҳо худро омода мекарданд, мо хостем аз мураббиён ва бозингарон дар мавриди муҳимияти ин мусобиқа ва бозии имрӯза пурсон шавем. Ман ин мусобиқаро яке аз мусобиқаҳои беҳтарин мешуморам, барое ки тарзи роҳандозӣ, тарзи бозӣ, кӯмаки Федератсияи футболи Тоҷикистон, маркази варзишии Динамо, кӯмаки онҳо ин дар сатҳи байналмилалӣ гӯем гузашта истодааст. Беҳтарин мусобиқа. Ин бошгоҳро пеш аз мусобиқа бунёд кардем ва дар ҳайати онҳо бозингароне ҳастанд, ки мо хато накардем, ҷамъ карда будем. Ина имрӯз қариб 2 моҳ аст, 20 бозиро анҷом додем, бозиҳои рафиқона, машқ. Беҳтаринанд ино. Ман фикр мекунам, ки мо дар ҷамъоварии онҳо хато накардем. Имрӯз ина худатон шоҳид мешавед, ки бозӣ ҷои сеюм ва бозӣ доранд. Бозиҳои қиин буданд. Хай, чӣ хел мебинен, имрӯз барои ҷои сеюм ҷо бозӣ мекунем. Бачаҳо ҳама тайёрӣ дидагӣ, машқ кардагӣ. Кӯшиш мекунем, ки ҳам ҷои сеюма сазовор гардем. Хай, ин дастаи ҳарифро мо медонем, хеле хуб бозӣ мекунанд. Ин футбол аст, спорт аст, яъне ин ҷо ҳар кас метавонад ғолиб барояд. Ба ҳар даста барори кор. Ҳамакунун лаҳзаҳои ҷолибу ҳассос фаро расид. Дастаҳо барои шурӯи рақобат омодаанд. Чун дар оғоз мураббии дастаи Шоҳдара иброз дошт, онҳо ба ин мусобиқа бо омодагии ҷиддӣ омаданд, ки фаъолиятшон ҳанӯз аз дақиқаҳои аввал мушоҳида мешуд. Дар ин миён маҳорати хуби дарвозабони дастаи Шоҳдара эҳсос мешуд. Ӯ чандин лаҳзаҳои хавфноки голзаниро бартараф карда, дар муваффақияти дастааш саҳм гузошт. Ҳамин тариқ, бачаҳои Шоҳдара баъд аз як бозигузории ҷолиб бо голи задаи Саодатшоҳ Бодуров ба пеш баромаданд. Ёдовар мешавем, ки имрӯз дар Тоҷикистон баргузор кардани мусобиқаҳои футбол миёни кормандони корхонаву идораҳо ва сокинони кӯчаву маҳаллаҳо ба ҳукми анъана даромадааст, ки ин иқдом метавонад дар ду самт барои мо манфиатовар бошад: аввал ин ки мардумро сӯи тарзи ҳаёти солим мекашад ва дуюм, барои интихоби футболбозони оянда замина мегузорад. Намояндагони Федератсияи футболи кишвар аз бештар кардани чунин мусобиқаҳо иқдом пеша карданд. Акнун мо дар нақша дорем, ки ин сол мусобиқаҳои ғайрикасбӣ хеле зиёд гузаронем. Мақсади асосиш ки ҷалб кардани мухлисон дар футзал, бозингарон ҳам зиёд мешавад. Бозингарон дар мусобиқаҳои касбӣ зиёд шуд, лигаи касбиам команда зиёд мешавад. Маъмулан дар бозиҳои ниҳоӣ рақобатҳо хеле пуршиддат ҷараён мегиранд. Дастаҳо кӯшиш мекунанд, ки бо эҳтиёт ва бидуни иштибоҳ бозӣ кунанд, вале дар раванди бозӣ бозингарони дастаи Ғунд муаллифи голи аввали тими рақиб Саодатшоҳ Бодуровро танҳо гузоштанд, ки ӯ маротибаи дуюм тӯбро вориди дарвозаи онҳо кард. Баъд аз голи дуюми рақиб бачаҳои дастаи Ғунд фаъолтар гардида, бо як голи ҳарифон ҷавоб гуфтанд. Ҳамин тариқ, то дақиқаҳои охири бозӣ дастаҳо талош мекарданд, ки ба задани гол мушарраф шаванд, вале ҳисоб бетағйир боқӣ монд. Дар охирин сонияҳои бозӣ футболбозони дастаи Ғунд имкон доштанд, ки ҳисобро баробар кунанд, вале онҳо пеналтиро самаранок истифода бурда натавонистанд ва бо ҳисоби 2 бар 1 дастаи Шоҳдара пирӯз омада, дар Ҷоми Бадахшон мақоми сеюмро ишғол намуд. 20 дастае ки ман тамошо кардам, ман лаззат бурдам. Хай, чӣ хеле ки маълум аст, чор дастае ки дар нимниҳоӣ бозӣ карданд, яке аз беҳтаринҳо буданд ва имрӯз ҳам бозиҳои хуб мешаванд. Бозиҳо ба ман дар ҳама бозӣ, бозии якчори дастаи Ванҷ ва Поршинефи Баракат хеле хуб, хеле ҷолиб гузашт ва он дафъа ҳам дастаи Ишкошим қати Ғунд хеле муҳорибаи сахт буд, бозӣ зур буд, дастаҳо хуб тайёрӣ диданд. Дар бозии ниҳоӣ барои ба даст овардани ҷоми Бадахшон ду дастае рақобат мекарданд, ки аз ҷиҳати касбият ва сатҳу сифати бозӣ аз дигар дастаҳо хеле бартарӣ доштанд. Ана ин бачаҳо аз ноҳияи Ишкошим мебошанд. Номи дастаашон Лаъли Бадахшон аст. Дар дастаи онҳо яке аз бозигарони беҳтарини кишвар Некрӯз Алимаҳмадов бозӣ мекунад, ки ӯ то ин даври рақобатҳо ба дастааш кӯмаки зиёд расонидааст. Ба ҷуз Некрӯз, дигар бозингарони ин тим низ бачаҳои таҷрибадидаи майдони футзал мебошанд. Чун бо онҳо ҳам суҳбат шудем, фақат ба хотири ғалаба ва ба даст овардани ҷом вориди майдон мешаванд. Бозингарони мо хеле бозингарои хубанд: Некрӯз Алимаҳмадов, Қурбон Кучакшоев, ҳама дарвозабонамон соз аст. Мақсад, кӯшиш дорем ҳама каса, ки бо як нерӯи баланд, мақсад, финала бибарем. Дастаи мо аз аввал бозии хуб нишон дод, то даври нимфиналиву финалира бозӣ соз омада истодааст. Бозии аввали мо бо дастаи Қумсангир буд, яъне мушкил буд, даст дарвозабон надоштем. То ҳамин рӯза дарвозабон мо то ҳолиам надорем. Мақсад, кӯшиш кардем, то финала омадем. Имрӯз аки бозии мо бо дастаи Баракат аст, яъне соперники бақувват аст. Иншолло, коре мекунем, ки бо тайёрии хуб ҷои аввалро гирем. Ба фарқ аз дастаи Ишкошим, дар тими Поршиней бозингарони соҳибтаҷриба зиёд буданд. Саёди Ковусшоҳ, Шервонӣ Мабадшоев, Элчибек Рашидбеков ва дигар футболбозони шинохтаи кишвар ҳайати дастаи Поршинейро пурра мекарданд. Вале чун мо медонем, бозии ниҳоӣ метавонад ба куллӣ дигаргун бошаду бозингарони бо таҷриба коре кардан натавонанд. Ҳамин тариқ, ҷоми мусобиқаро ду тан аз чеҳраҳои шинохтаи футболи меҳан, Алёр Ашурмаҳмадов ва Фатҳулло Фатҳуллоев, ба майдон бароварданд, ки ин албатта як рӯҳбаландии дигар ба иштирокчиён мебахшид. Воқеан, мухлисон шоҳиди як рақобати арзанда шуданд. Талошу мубориза, лаҳзаҳои баҳсбарангез, комбинатсияҳои зебову голҳои диданӣ аз ҷаззобияти финали имрӯза ба ҳисоб мерафт. Агар ба муҳимияти ин мусобиқа назар кунем, воқеан саривақтӣ буда метавонад аз бисёр ҷиҳат ба пешрафти ҷомеа мусоидат кунад. Зиёди дастаҳои иштирокчӣ маҳз аз ҳамон бачаҳое мебошанд, ки дар ҷамоату деҳоти минтақаи Бадахшон ба сар мебаранд ва новобаста аз кам будани майдонҳои варзишӣ, вале бозии футболро дар сатҳи даркорӣ бозӣ мекунанд. Баъд аз рақобатпазир будани мусобиқаи мазкур, намояндагони департаменти футзали Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим доранд, то барои таъсиси як тими мукаммал аз минтақаи Бадахшон нақшагирӣ кунанд. Бачаам дар ҳамин бозии финалӣ хеле нағз карданд. Чизи касбишонам, омодагии касбишонам хеле баланд буд. Бозӣ, фикр мекунам, хеле нағз гузашт. Ҷоми Бадахшон дар хеле сатҳи баланд гузашт. Умедворем, ки сол бар сол мусобиқа сатҳаш баландтар мешавад ва қатъи намояндаои тимҳоям гап задем. Дар нақша дорем, ки дар лигаи касбии футзал аз намояндаи Бадахшонам як команда иштирок мекунад. Чун дар боло гуфтем, дар ҳайати дастаи Поршиней бозингарони ботаҷриба зиёд буданд. Маҳз ҳамин бартарии онҳоро бештар мекард. Дар якдигар бозӣ кардани Шервонӣ Мабадшоев бо Саёди Ковусшоҳ хеле хуб эҳсос мешуд. Маҳз бозигузории ҷолиби онҳо ба дастаашон самар овард. Баъд аз як партофти хуби Шервонӣ, Саёд бо як маҳорати олӣ тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуда, дар ҳисоб пеш гузаштанд, ки голи задаи онҳо мухлисонро рӯҳбаланд намуд. Аммо ин охири кор набуд. Боз ҳамон сценарияи голи якум такрор шуд, вале ин навбат дар нақши асосӣ Шервонӣ буд. Гӯё Саёд қарзашро баргардонид. Баъд аз як гузариши олӣ тӯбро ба Шервонӣ ҳаво дод, ки ӯ вазъияти хуби голзаниро аз даст надода, тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд. Акнун ҳисоб 2-0 шуд. Бачаҳои ноҳияи Ишкошим фурсати зиёд доштанд, то ҳисобро баробар кунанд ё ғалаба ба даст биёранд. Ҳама умеду боварии мухлисон ба беҳтарин бозингари ин даста Некрӯз Алимаҳмадов буд, ки ин бозингар боварии мухлисонро сазовор шуд. Аз маркази майдон тӯбро гирифта, то ба марзи майдони рақиб рафту бо як зарбаи ҳадафрас дарвозаро рахна кард. Ҳамин тариқ ҳисоб 2-1 шуд. Рости гап, Ишкошима мухлисӣ кардам. Ана хай, бозӣ нағз кардам бачаҳои. Хай, дидед, ҳама шумо дидед, ки бачаҳои ором оянда доранд. Ин Ишкошим оянда дорад. Узо бачаҳо ай таҳти дил уҷо бозӣ мекард. Шароитшон нест, айне ки ҳозир дар ҳамун Ишкошим ҳоли зал нест, стадион нест, ягон хел гапҳо нест. Нигоҳ ба ҳамин накардаам, бачаҳо бозӣ кардаистанд. Қисмати дуюми бозӣ бениҳоят тезутунд ва диданӣ ҷараён гирифт. Бозингарони дастаи Ишкошим талош мекарданд, ки голи дуюмро зананд. Бачаҳои Поршне бошад, барои афзун намудани шумораи голҳо талош мекарданд. Хулас, дар нимаи дуюм ҳассосияти бозингарон бештар шуд, ки ин чиз ба қоидавайронкунӣ ва низои байни бозингарон низ оварда расонид. Маълум аст, ки ин финал аст, ин ҷо ҳар кор шуданаш мумкин аст, вале эҳтироми ҳамдигар дар ҷои аввал меистад. Ҳамин тавр, аз сабаби зиёд қоидавайронкунӣ довар ба дарвозаи дастаи Поршне зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд, ки аз имконияти мавҷуда Некрӯз Алимаҳмадов хуб истифода бурда натавонист. Дар охирин сонияҳои бозӣ Саёди Ковусшо як голи дигарро вориди дарвозаи рақиб намуда, дублро ба номаш сабт намуд, ки баъди ин гол садои уштаки довар аз анҷоми бозӣ хабар дод. Ҳамин тариқ, дастаи Баракат аз Поршинаи ноҳияи Шуғнон барандаи Ҷоми Бадахшон дар соли 2021 гардид. Рӯзҳои аввал мо дастгирӣ кардем, дар ҳамаи бозиҳо иштирок намудем ва дастаи худро, яъне, бисёр мухлисӣ кардем. Бозӣ ба дараҷаи олӣ гузашт ва мо, мухлисони дастаи Баракат Поршинев, бисёр хушҳол шудем, ки дастаи мо имрӯз ба ҳисоби 3-1 ғолиб омад ва Ҷоми Бадахшонро ба даст гирифтем. Ва ин муваффақият ба ҳама, яъне, шодбошӣ мегӯем ва табрик мекунем. Дар маросими пӯшидашавии Ҷоми Бадахшон ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Хуршед Ҷӯразода ва дигар меҳмонон иштирок ва суханронӣ намуданд. Аз ҷониби намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон ин мусобиқа баҳои баланд гирифта, ба ташкилкунандагон изҳори сипос намуданд. Гуфта шуд, ки оянда барои дар сатҳи хуб ташкил кардани Ҷоми Бадахшон барномаҳои зарурӣ рӯи даст гирифта мешавад. Ҳамин тариқ, аз ҷониби мутасаддиён ба нафароне, ки дар баргузории ин мусобиқа саҳм гузоштанду барои роҳандозиаш мусоидат карданд, сипосномаҳо тақдим гардид. Нахуст ҷоизаҳои инфиродӣ ба беҳтарин бозингар, дарвозабон, ҳимоятгар, нишонзан ва мураббӣ тақдим карда шуд. Беҳтарин бозингари мусобиқот Некрӯз Алимаҳмадов аз дастаи Лаъли Бадахшони ноҳияи Ишкошим дониста шуд. Унвони дарвозабони беҳтаринро Шодмон Арзумаҳмадов аз дастаи Шоҳдараи ноҳияи Рошқалъа соҳиб шуд. Беҳтарин нишонзан бошад, Фидуз Собирҷонов аз дастаи ПСЖ гардид. Беҳтарин ҳимоятгар аз дастаи Баракат Поршинев Далер Имомназаров ва беҳтарин мураббӣ Обидхон Қурбонхонов аз дастаи Шоҳдара. Ҳамин тариқ, зинаи сеюмро дастаи Шоҳдараи ноҳияи Рошқалъа ишғол намуд, ки онҳо бо медалҳои биринҷӣ ва мукофотпулӣ сарфароз гардиданд. Барандаи нишонҳои нуқра бошад, бозингарони Лаъли Бадахшони ноҳияи Ишкошим гардиданд, ки онҳо низ дар баробари нишонҳои ифтихорӣ соҳиби маблағҳои муайян гардиданд. Ғолиб ва барандаи нишонҳои тилло ва Ҷоми Бадахшон дар соли 2021 футболбозони дастаи Баракат аз ноҳияи Шуғнон дониста шуданд. Финал хеле хуб гузашт, барое ки мухлисон хеле зиёд буданд. Мухлисони мо моро хеле дастгирӣ карданд. Рақиби мо хеле ҳамсоз буд, барое ки дар командаи Ишкошим яке аз бозигарони беҳтарини Тоҷикистон бозӣ мекунад, Некрӯз, ва мо дар хеле там бозӣ маъқул шуд. Пеш аз мусобиқа мо омодагиҳоро дар зали Динамо МВД мегузаштем ва омодагӣ хеле ҳамсоз буд, барое ки мо задача доштем, ки якум ҷоро гирем. Дар маҷмӯъ, мусобиқаи мазкур нишон дод, ки дӯстдорону ҳаводорони футболи хурд дар минтақаи Бадахшон хеле зиёд буда, дар сурати бештар шудани чунин мусобиқаҳо имкон дорад, то дар кашфи чеҳраҳои нав мусоидат кунад.